салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Неймар тамринҳои аввали худро дар дастаи Сантос оғоз кард. ӯ дар рӯзи аввали тамрин ба чархболи шахсии худ ба базаи дастаи Сантос омад. гап сари ин аст ки футболбози бразилӣ ҳоло дар шаҳри Сан-Паул хона надорад. аз ин рӯ Неймар ки дар шаҳри Рио-де-Жанейро зиндагӣ мекунад, маҷбур аст ба шаҳри Сан-Паул барои бозӣ ва тамринҳояш бо чархбол биёяд. масофаи байни ду шаҳр 100 километр арзёбӣ мешавад ва чунин масофаро ҳар рӯз тай кардан бо автомобил барои футболбоз мушкил меафтад. Неймар чанда пеш шартномаи ҳамкориашро бо дастаи Ал-Ҳилол қатъ кард ва ба тими наврасияш гузариш намуд. маҳз аз ҳамин ҷо ӯ ба Аврупо рафт ва дар дастаҳои Барселона ва ПСЖ ҳунарнамоӣ кард. баъди анҷоми карьера дар Аврупо ба дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ рафт. онҷо ҳамагӣ 7 бозӣ анҷом доду баробари чанд соли бозӣ дар Аврупо маблағ ба даст оварду баргашт ба хона. ӯ метавонист баъди ПСЖ ба хона баргардад, аммо шояд ба худ гуфт ки дасти холӣ барнагардам. дӯстони азиз, барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардам даромада силкаи гузоштаи маро пахш намоед. баъдан дар вақти регистратсия промокоди 1x Фирдавсро истифода баред ва дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ кор карданро аз даст надиҳед. як футболбози ҳаваскори нигериягӣ бо номи Олидапупо Осинее дар саҳифаи расмии шабакаи иҷтимоии X ё худ собиқ твиттери дастаи Севилия чунин суол гузошт ки ҳамин навиштаи ман чанд ба истилоҳ твит гирад ки шумо маро барои дидан ё худ аз назаргузаронӣ даъват мекунед. дастаи Севилия ҳам аз рӯи завқ ё худ шояд бовар надошт ки навишт: агар ҳамин навиштаи ту 100 000 твит бигирад, мо ҳатман туро ба даста даъват мекунем ва сифати бозиятро ҳатман мебинем. акнун ҷои иҷрои ба қавле лафзи мардакӣ омад. навиштаи он ҷавон 140 000 твит гирифт. дастаи Севилия низ дар навбати худ ба истилоҳ ба гапаш истод ва ҷавонро ба шаҳри Севилияи Испания даъват намуд. Олидапупо Осинее дар дастаи як донишгоҳи Нигерия бозӣ мекунад ва акнун худро дар дастаи бузурги аврупоӣ мавриди санҷиш қарор медиҳад, аммо ҳоло дар сатҳи академияи дастаи Севилия. хулас, вақте худо дод, намегӯяд бачае ки ҳастӣ. рӯзи 5 феврал футболбози машҳури ҷаҳон Криштиану Роналду 40 сола шуд. имрӯз ӯ дар дастаи Ал-Наср бозӣ мекунад ва чанд рӯз пеш 923-юмин голи худро ба ҳадаф расонид. яке аз мақсадҳои худи футболбоз расидан ба 1000-умин гол дар таърих мебошад ки ин ӯро боз ҳам ангеза медиҳад то дар футбол аз нав эҳьё шудан гирад. хулас, футболбози мазкур дар синни 40 солагӣ чандин сирҳоро дар мусоҳибаҳояш фош мекунад. масалан, шумо медонистед ки аз ҳама пеш дастаи Барселона кӯшиш карда буд то ӯро ба даст биёрад. ҳатто замоне ки Месси нав ба ситораи асосии даста табдил меёфт. ӯ дар мусоҳибаи охири худ чунин гуфт ки ман бо як намояндаи дастаи Барселона вохӯрӣ анҷом додам. онҳо нақша доштанд ки соли оянда бо ман шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонанд, аммо дар миён Манчестер Юнайтед пайдо шуд. МЮ барои ба имзо расонидан ҳамон вақт омода буд. барои ҳамин ман шонсро аз даст надодам ва ба Англия рафтам, гуфтааст Криштиану Роналду. тасаввур кунед ки ҳамон вақт Роналду ба Барселона мерафт, ҳамон вақте ки он ҷо Месси ва Златан Ибрагимович буданд. ба Златан ко аниқ ба қавле хӯрок намешуд, аммо ҳардуи онҳо чӣ кор мекарданд номаълум. ба фикрам Роналду Мессиро ё мекушт, ё мехӯрд. Саид Бенраҳма, футболбози собиқи дастаҳои Вест Хэм ва Леон ба дастаи Неоми Арабистони Саудӣ гузариш кард. як сифати инсонии ин футболбоз ҳамеша дар вақти имзои шартнома ба дастаҳо расонаӣ мегардад. вақте ӯ бо дастаи Вест Хэм шартнома мебаст, рӯзи имзои қарордод ӯ бо худ модарашро бурда буд. баъдан ба дастаи Леон рафт ва он ҷо низ модараш ҳамроҳаш буд ва акнун бо дастаи Неом гузариш кард ва боз модараш дар канораш буд. ӯ баъдан инро чунин шарҳ додааст ки модари ман ҳама чиро ба ман омӯхт. ӯ аз хурдӣ то ҳол фақат ба ман роҳ нишон медиҳад ва ман бо шарофати ӯ то ин ҷо омадам. барои ҳамин фикр мекунам ягона нафаре ки хоҳ дар пастӣ ва хоҳ дар баландӣ дар канорат ҳасту ҳеҷ гоҳ хиёнат намекунад, модар аст, гуфтааст Саид Бенраҳма. ин амали ӯ ҳоло дар лентаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ва мавриди тавассуфи мухлисони футбол қарор гирифтааст.
реал мадрид ба як буҳрони шадиди кадрӣ дучор гардидааст. антонио рудигер дар бозӣ муқобили эспаньол усе бардошт ва ба муҳлати номуайян ба майдон баромадан наметавонад. дирӯз боз хабари дигар баромад ки давид алаба низ усе бардоштааст ва наметавонад муддати то 3 ҳафта дастаи шоҳонаро кӯмак намояд. инам дар ҳолест ки реал мадрид рӯзи 12 феврал бозии хеле муҳим муқобили дастаи манчестер сити дорад ва пеш аз он бояд аз имтиҳони дастаи атлетико мадрид дар чемпионати испания гузарад. аз ин рӯ дар хатти дифои марказии дастаи мазкур қариб ки ягон нафар боқӣ намондааст. инам баъди маҳкам шудани равзанаи трансферии зимистона иттифоқ афтод ки реал дигар шонси ҷалб кардани футболбоз надорад. карло анчелоти дар ана ҳамин лаҳзаҳои мушкил бояд аз уҳдаи иҷрои вазифа ба хубӣ барояд то симати сармураббигиро тибқи ваъда ҳифз созад. бечора мухлисони реал баъди нокомиҳои охир зери тозиёнаи таҳқири мухлисони барселона қарор гирифтаанд. агар хатти дифоъ суст бошад натиҷаҳо бад мешавад. аммо аз як ҷаҳати дигар фикр кунем, реал манчестер сити нест ки охир як бало мекунад. диего симеоне рӯзҳои махсусро дар дастаи атлетико мадрид паси сар мекунад. дар доираи бозиҳои даври чорякниҳоии ҷоми испания дастаҳои атлетико мадрид ва хетафе ба ҳам омаданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи метрополитанои шаҳри мадрид дар ҳузури 60,000 нафар мухлис доир гардида бо ҳисоби бузурги 5-0 ба суди тими мизбон фарҷом ёфт. голҳоро аз ҳайати атлетико мадрид дар дақиқаи 8-ум 17-ум писари диего симеоне ҷулиано симеоне ба самар расонид. ҷулиано таҳти сармураббигии падар дар ин бозӣ дубл кард. баъдан самуэл диас лино дар дақиқаи 78-ум, анхел карея ва дар дақиқаи 86-ум александр серлот 3 голи дигар ба ин ҳисоб замъ намуданд ва ғалабаи бузурги дастаи атлетико ба қайд гирифта шуд. ҳамин тавр атлетико мадрид аввалин шуда роҳашро ба марҳилаи нимниҳоии мусобиқа ҳамвор намуд. барои хетафе дар марҳилаи чорякниҳоии мусобиқа анҷом ёфт. ҳоло дар марҳилаи чорякниҳоии ҷуфтҳои дигар валенсия барселона, леганес реал мадрид ва реал соседад осасуна бозӣ мекунанд. ба фикрам дар ин миён боз як эл классикои дигар тамошо мекунем. ҳамин дафъа ҳам ки реал бой диҳад, ман ба дастаи барселона гап надорам. дӯстони азиз, дирӯз саҳифаи инстаграми криштианоро варақ задам. он ҷо як нафар тамоми дастовардҳои криштианоро дар ҷои шаҳри ана ҳамин акс гузоштааст ки ин шаҳр зиёда аз 1200 лайк гирифт ва шаҳрнавис мавриди миннатдориҳои мухлисони португалӣ қарор гирифтанд. баъди саҳифаи шаҳрнависро хабар мегирам нафаре бо номи абдусамад тоҷики худамон будааст. баъдан фаҳмидам ки абдусамад яке аз мухлисони ашадии роналдо аст ва ҳатто чандин маротиба аз наздик рафта дар шаҳри риёз бозиҳои нобиғаро тамошо кардааст. саҳифаашро дар поён мегузорам, даромада хабар гиред. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.